овозхони шинохтаи тоҷик Бунафша Шокирова нимаи дуюми рӯзи 30 май дар синни 50 аз олам даргузашт. вақтҳои охир Бунафша Шокирова дар корпуси рақами 10 бемористони Қараболо таҳти табобат қарор дошт. ӯро субҳи 30 май аз бемористон ба хонаашон оварданд ва ӯ дар манзили худ вафот кардааст. қарор аст маросими намози ҷаноза ва дафни Бунафша Шокирова дар душанбе баргузор шавад. Бунафша Шокирова соли 1972 дар ноҳияи Муминободи вилояти Хатлон ба дунё омадааст. ӯ солҳои тӯлонӣ дар ансамблҳои Ганҷина ва Дарьё ҳунарнамоӣ карда, бештар бо иҷрои таронаҳои мардумӣ шӯҳрат ёфта буд. чанд соли охир Бунафша Шокирова дар филармонияи давлатии Тоҷикистон кору ҳунарнамоӣ мекард. пазмон шудам, ҷонам бигӯ, ошиқи сӯзон, модар аз ҷумлаи беҳтарин таронаҳои Бунафша Шокированд ки дар ёди мухлисонаш то дер боқӣ хоҳад монд.